сабқати мазкурро масъулини кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии тоҷикистон роҳандозӣ намуда дар он зиёда аз 150 нафар варзишгар миёни ҳам рақобат намуда истоданд. ёдрас мешавем ки ширкатдорони мусобиқа аз тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ буда барои гузарондани ин мусобиқа шароити мусоид таъмин карда шудааст. тавре ба назар расид барои рақобати варзишгарон 2 адад ҷой ҷудо карда шуда ҳар як иштирокчӣ дар вазнҳои мухталиф миёни ҳам қуввозмоӣ намуда истоданд. мусобиқаи мазкур нахуст дар вазнҳои 52 кило оғоз гардида то 120 килоро дар бар мегирад ва беҳтаринҳо аз рӯи вазн муайян карда мешаванд. мақсад ва ҳадафи баргузории чемпионати мазкур ин дарёфти чеҳраҳои нав ва ғолибони мусобиқаи мазкур ба чемпионати ҷаҳон ки дар шаҳри Тиранаи ҷумҳурии Албания баргузор мегардад, дар он ҷо ширкат меварзанд. аз вазнҳои 52 кило сар карда то 120 дар ин чемпионат иштирок мекунанд ва ғолибони онҳо пас аз ба анҷом расидани чемпионат аъзои федератсия ҷамъ шуда дар як маҷлиси умумӣ мо ҳайати дастаи ҷумҳурии Тоҷикистонро барои иштирок дар чемпионати ҷаҳон тасдиқ мекунем ва пас аз тасдиқ намудани ҳайати даста онҳо машқҳои дастаҷамъӣ яъне сборро сар мекунанд гузарондан ки дар моҳи ноябр чемпионати ҷаҳон аст ва мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки дар ин чемпионат беҳтаринҳо иштирок намоянд. ба иттилои масъулини ин мусобиқа давоми 2 рӯз идома карда аввалин сабқате аст ки бо иштироки зиёди варзишгарон сурат мегирад. ҳамчунин нафароне ки дар ин мусобиқа ғолибият ба даст меоранд барои иштирок дар мусобиқаи ҷаҳонӣ ки моҳи ноябри соли равон ба нақша гирифта шудааст роҳхат пайдо мекунанд. хотиррасон менамоем ки ин риштаи варзиш низ таи солҳои охир рушд намуда дар муҳлати кӯтоҳ тавонист ихлосмандони худро пайдо намояд. ҳамин аст ки ширкати варзишгарони ин риштаи варзиш дар арсаи байналмилалӣ низ назаррас арзёбӣ гардида дастовардҳои онҳо шоистаи таҳсин аст. федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон дар миёни дигар риштаҳои варзиш ҷавонтарин федератсия ба ҳисоб рафта мавқеи худро дар миёни дӯстдорони ин навъи варзиш ишғол кардааст. ҳамин аст ки моҳи августи соли равон варзишгарони федератсия дар мусобиқаи ҷаҳонӣ ки дар шаҳри Абу-Даби Амирати Муттаҳидаи Араб байни наврасони то 18 сола баргузор гардид тавонистанд дар миёни 55 кишвари дунё аз рӯи радабандии ҷаҳонӣ мақоми сеюмро касб карда бо гирифтани 13 медал ки аз ин шумора 6 то 8 тилло буд ба ватан баргарданд.